барномаи фарҳанги ҳуқуқӣ бо мақсади баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, мустаҳкам намудани институти ҳуқуқи инсон, баланд бардоштани мақоми қонун, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он ва таъмин намудани волояти қонун, ташаккул додани низоми устувори рафтори ҳуқуқӣ, оштинопазирӣ нисбат ба ҳама гуна ҳуқуқ вайронкунӣ ва ногузир будани масъулияти ҳуқуқӣ, эҳтиром ва риояи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳо ва санадҳои меъёри ҳуқуқии дигар, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, тақвияти рағбати шаҳрвандон ба донишҳои соҳаи ҳуқуқ, васеъ намудани дастрасии шаҳрвандон ба иттилооти ҳуқуқӣ, иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар фаъолияти ҳуқуқиҷодкунӣ ва паст гардидани сатҳи ҳуқуқвайронкунӣ пешниҳод мешавад. дуруду салом бинандагони гиромӣ. барномаи фарҳанги ҳуқуқиро аз шабакаи телевизиони Тоҷикистон оғоз менамоем. мавзӯи имрӯзаи барнома аз шарҳу тавзеҳоти моддаи 8 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон иборат мебошад. Конститутсияи Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал мекунанд. қонунҳо ва дигар санадҳои ҳуқуқии хилофи Конститутсия эътибори ҳуқуқӣ надоранд. мутобиқи моддаи зикргардаи Конститутсия дар Тоҷикистон ҳаёти ҷамъиятӣ дар асоси равияҳои гуногуни сиёсӣ ва мафкуравӣ инкишоф меёбад. мафкураи ҳеҷ як ҳизб, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, динӣ, ҳаракат ва гурӯҳе наметавонад ба ҳайси мафкураи давлатӣ эътироф шавад. иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва ҳизбҳои сиёсӣ дар доираи Конститутсия ва қонунҳо таъсис меёбанд ва амал мекунанд. ташкилотҳои динӣ аз давлат ҷудо буда ба корҳои давлатӣ мудохила карда наметавонанд. таъсис ва фаъолияти иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва ҳизбҳои сиёсие ки нажодпарастӣ, миллатгароӣ, хусумат, бадбинии иҷтимоӣ ва мазҳабиро тарғиб мекунанд ва ё барои сарнагун кардани сохтори конститутсионӣ ва ташкили гурӯҳҳои мусаллаҳ даъват менамоянд, манъ аст. дар Тоҷикистон фаъолияти ҳизбҳои сиёсии дигар давлатҳо, таъсиси ҳизбҳои хусусияти миллӣ ва динидошта, инчунин маблағгузории ҳизбҳои сиёсӣ аз ҷониби давлатҳо ва созмонҳои хориҷӣ, шахсони ҳуқуқӣ ва шаҳрвандони хориҷӣ манъ аст. моддаи тафсиршаванда усули гуногуншаклии мафкуравиро дар сатҳи асосҳои сохти конститутсионӣ муқаррар намуда, мафҳуми эътироф нагаштани ягон мафкураро ҳамчун мафкураи давлатӣ ифода менамояд. гуногуншаклии мафкуравӣ ҳамчун ҳуқуқи шахси алоҳида, гурӯҳҳои иҷтимоӣ, ҳизбҳои сиёсӣ ва иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ба воситаи амалҳои зерин фаҳмида мешавад. таҳияи бемамонияти назария, нуқтаи назар ва мафкураи худ доир ба сохторҳои гуногуни иқтисодӣ, сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва дигар сохторҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, давлатҳои хориҷӣ ва умуман тамаддуни ҷаҳонӣ. ташвиқу тарғиби нуқтаи назар ва мафкураи худ аз тариқи воситаҳои ахбори умма, рӯзномаҳо, радио, телевизион. ба роҳ мондани фаъолият ҷиҳати дар амал ҷорӣ кардани мафкураи худ, таҳияи санадҳои барномавии ҳизбҳо ва санадҳои дигаре ки тадбирҳои такмили сохти иҷтимоӣ ва сиёсии Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар назар доранд. ҳифзи ошкорои мафкураи худ, амалӣ гардондани баҳсу мунозираи фаъол бо мафкураҳои дигар. мафҳуми гуногунҳизбӣ ки дар моддаи Конститутсия дар назар дошта шудааст, дар муқаррароти қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳизбҳои сиёсӣ такмил дода шудааст. дар ҷомеаҳои демократӣ эътироф гардидааст ки ҳизбҳои сиёсӣ манфиатҳои гурӯҳҳои асосии иҷтимоии аҳолиро
инъикос менамоянд. аз лиҳози ин меъёри конститутсионӣ давлат баробарии ҳизбҳои сиёсиро дар назди қонун сарфи назар аз аҳдофу вазифаҳои эълонкардаашон кафолат медиҳад.